дар ноҳияи Ҳисор як пирамарди 70 сола кушта ва 5 аъзои оилаи ӯ дар пайи ҷанҷоли ду қудо ҷароҳат бардоштанд. Ҳидоятулло Холов, яке аз хешовандони Абдусамад Алимардонов, пирамарди фафтида ба пойгоҳи иттилоотии озодагон гуфтааст, ҳодиса 31 январ дар деҳаи Нилӯи ноҳияи Ҳисор ба вуқӯъ пайваста аст. Тибқи манбаъ, ин ду хонавода бо ҳам қудо буданд ва ҷанҷол сари тақсими чизиҳои домоду арӯс баъде аз ҳам ҷудо шуданашон сар задааст. Ба гуфтаи вай, Ҳасан, писари Абдусамад бо вилоят Низомова моҳи ноябри соли 2014 хонадор шуда 5 моҳ пеш аз ҳам ҷудо шуда буданд. Рӯзи 31 январ имомхатиб ва раиси ҷамоат барои кӯмак дар тақсими ҷиҳози онҳо ба хонаи Абдусамад омаданд. суҳбатҳо хуб буд, касе эътироз надошт. ҳамон огоҳ 15-20 нафар аз ҷониби арӯс, ки дар ҳамон наздикиҳо дар кадом тӯе буданд, омада ҳамаро зери мушту лағат гирифтанд. бино ба манбаъ, дар натиҷаи иллату кӯб Абдусамад Алимардонови 70 сола, ки бемор буд, ба ҳалокат расида, 5 аъзои дигари хонаводааш захм бардоштанд. Ҳасан, писари Абдусамад Алимардонов, гуфтааст, аз лаҳзаи аввали ин ҳодиса мо ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ хабар додем, аммо ягон чораи ҷиддӣ надиданд. ҷасадро барои ташхис бурданд, аммо ҳанӯз натиҷаашро эълон накардаанд.